ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони самонаи рахштеҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои адделни ҷамъ кардем ки ба мо пешниҳод карданд ки дар комментари нависиданд ки бисёртар аз шаҳри Душанбе монем ки мошиное ки адресшон дар тарафҳои Душанбе, Ленинский ки ҳамин тарафҳои дӯстони азиз ки фақат баҳри шумо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. خب ویدیو دوستان تا آخرش تماشا کنین، با ویدیو ما لایک بذارین و در کامنتر نویسین که با شما چه خیلی ماشین ها در کاره ما در ویدیو آینده ماشین گفتگی با شما پیشکش میکنیم. اگر شما ماشین فروشی، خانه، زمین، کوارتر چیزی که برای رکلام دارین میتونید که در نمره ایمو و واتساپ روی کنیم ما در ویدیو آینده رکلامش میکنیم. کورس امروزه باشد 1000 بار برابر است به 154 سومونی باشد. نوار سر میکنیم تا آخرش تماشا کنین. رفتیم. Якум мошини фурӯшии имрӯза дӯстон ба мо пешниҳод шуд ки Lexus RX ки соли бароишуш 2004 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, авиомоторш 3 литра, коробкаш автомата, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 балони пачка, 4 диска, кондиционер, ҳуҷҷатош то яъне ки то 11 моҳагир ҳаста, мега кондиционер ҳамаш кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ аст, танировка ҳуҷҷатош то 11 моҳагир ҳаст. свети раднои серебристи мошин дар ҳолати техникӣ қарор дорад ки дӯстон бе ягон камбудие ки бештар маълумоташа ба шумо пешниҳод мекунанд. хчон мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. чӣ хеле ки хоҳиш карданд ки аз шаҳри Душанбе мошиноша мо аз шаҳри Душанбе пешниҳод ҳамаша ҷудо карда ҷамъ карда ба шумо пешкаш кардем. нархи мошин дӯстон 95000 сомония ки боз муомила ва савдо мекунем, мега фақат одамони харидор. рақамошон дар поини видео ки метавонед бештар маълумотша гирем. мегзарем ба дими мошини фурӯшӣ. дими мошини фурӯшии навбатии мо дӯстон ҳастае ки Mercedes-Benz C-класса ки ба мо пешниҳод карданд соли бароишуш 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, авиомотор 2 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони пачка, 4 диска, кондиционер, сидиньё, лифт яъне ки ҳуҷҷатҳои мошин мега бучидаga дига ҳамаҷо 100% салон тоза, мошин бе ягон камбудия сум дар кора мега ба ҳамин хотири фурӯш намондиянд. мошин айни ҳол қарор дар пойтахт фурӯхта мешавад бо нархи 38000 сомонӣ ки боз камтар дига муомила мекунем, мега фақат одамони харидор бошанд ки занг зананд ё ки биён бинанд. хоҳиш карда ки беҳуда занг назананд, мошина бисёр арзон намешавад, камтарак муомила мекунем, мега рақамошон аст. марҳамат бештар маълумотша гирем. мегзарем ба сеюми мошини фурӯшӣ. сеюми мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон ҳастае ки Opel Astra F ки дар кузифи хатчбек соли бароишуш 1991 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, авиомоторш 1.4 литра мега соҳибшон ки коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони 60%, 4 диска, свети раднои аз худаш, мошин дига ҳамаҷо 100% мега. хай маълумотҳои бештар аз худашон чӣ хеле ки бардорон хоҳиш карданд ки мошино бисёр ай Душанбе монем ки мо як видеора поинтҳо ҷудо карда яъне ки аддена ҷамъ карда мондем ки тоқа аз Душанбе аст. дӯстони азиз ки нархаш 14000 сомония ки боз муомила ва савдо мекунем, мега фақат одамони харидор. рақамошон дар поини видео аст ки метавонед бештар маълумотша гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки дар шаҳри Душанбе аст. Mercedes-Benz C-класса ки соли бароишуш 1997 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, авиомоторш 1.8 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони 70%, 4 дискаҳои рамашка, свети раднои серебристи, электропакет, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дига маълумот нест дӯстон азиз, агар шумо харидори аниқ бошед метавонед аз худашон гирен. мошин дар пойтахт айни ҳол яъне ки нархаш 48000 сомония ки боз муомила ва савдо мекунем, мега фақат одами харидоро бошад, агар метавонад занг зананд. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ мо дӯстон ҳастае ки Toyota Mark II ҳастае ки чӣ хеле шумо хоҳиш кардем ки аз шаҳри Душанбе бошад, яъне ки мошин мо баҳри шумо ҷудо карда пешкаш кардем ки ба мо пешниҳод карданд. соли бароишуш аст дӯстон 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, авиомоторш 2.4 литра, коробкаш автомата, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балони нав, 4 диска, 1 сола ҳуҷҷат, хадавой, свети раднои сафед, мошин яъне ки состоянияш соза. мошина як рӯз пеш роӣ кардам дӯстон, агар нафурӯхта боша метавонед ки савдо кунен. мошин нархаш 25000 сомония ки боз савдо ва муомила мекунем, мега
фақат одамони харидор бошанд. Рақамошон дар поини видео аст ки метавонед бештар маълумотша гиред. шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз Hyundai Starex ки чӣ хеле шумо бисёр менависед аз шаҳри Душанбе Hyundai Starex соз монем соли барои шуш 2000 солае ки судишвориш дизеле авио мотор 2 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соҳибшон мегӯяд ки мошин 100% мегӯяд бе ягон камбудия кадоми харидори аниқ бошад мошина бия айпеш бина ҳай кунад яъне ки дарунуш ҳамаҷа устоша бия проверка кунад баъд боз савдо мекунем мегӯяд мошин даруни шаҳр гаштагиам. айни ҳол қарорда дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 29000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо мекунем. мегӯяд дӯстон кадомтон агар харидори аниқ бошад метавонед бештар маълумотша гиред. шумо агар ҳам хали мошини фурӯшӣ аз ҷои набошад дошта бошед ки хона замин квартира хони реклама кардан дар номери имо васаи мо қатъи маълумоти суратошро рекунем мо реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки ваз 2106 ки соли барои шуш 1987 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад кор мекунад авио моторш 8 литра мега соҳибшум ки коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 таблони 60% диска свети радной хадавои мошина мега молодёжника даги ҳастем барои худ мега тайёр кардам хай сум дар кошта ба ҳамин хотир фурӯшта мондам. мошин айни ҳол қарор тарафҳои ҳам Душанбе Ленинский район дӯстони азиз хай бо бештар маълумотша мегирен. нархаш 13000 сомоние ки боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон. рақамошон аст ки бештар маълумотша занг зада гирен дӯстони азиз марҳамат лайкута намонед ва видеонавори моро падриса кунед чӣ мошине ки ба шумо дар кор дар комментария нависед мо албатта пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ваз 2110 аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекардед аз пойтахт бошад соли барои шуш 2001 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад авио моторш 1.6 литр коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 таблони 80% 4 диска свети раднои сиёҳ мошина мега састияни соза не ки дигар маълумотош неста ки аз худашон мегирен. мошина нархаш 8000 сомоние ки боз савдо ва муомила мекунем мега ба хотире ки сум дар кор мега ба ҳамон хотири фурӯшда мондем. дӯстон хай ягон маълумотша агар мо нофаҳмода бошем метавонем ки бештар маълумотша аз худашон гирен. марҳамат. мегзарем дӯстон ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон ки Toyota Camry аст ки соли барои шуш 2011 солае ки Camry яъне ки европейския мега соҳибшон хоб судишвориш бензин газ дорад кор мекунад авио моторш 2.4 литра коробкаш автоматае мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қатъи танировкаш 1 сола мега яъне ки срок дорад яъне ки мошин бе камбудӣ кондитсионер электропакет кожни салон свети радной ҳамехел диска ҳамаш баллон ҳамаш навае ки дӯстон мошина састияниш беҳтаринае. хоб мошин дар пойтахт дӯстони азиз чӣ хеле ба шумо мо гуфта будем ки ай пойтахт ҷудо карда мемонем. нархаш 117000 сомоние ки боз муомила ва савдо мекунем мега фақат одамони харидор бошанд. хоб рақамошон дар поини видео аст агар кадомтон харидор бошад метавонед бештар маълумотша гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Opel Astra J аст ки соли барои шуш 1998 солае ки судишвориш бензин газ дорад кор мекунад авио моторш 8 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 таблони 60% 4 дискови рамошка свети радной электропакет ҳаме хел чизора ки дӯстон мошина срочно сум дар кора мега ба ҳамин хотири фурӯшда монданд. мошина рости гап 2 рӯз пеш парафтадан агар ки нафурӯхта бошад метавонед ки шумо савдо карда гирем барое ки мо успед намекунем монтаж карда парафтанда уже 2 рӯз айбан гузаштагӣ аст. мошин дар Душанбе айни ҳол нархаш 32000 сомоние ки боз савдо мекунем мега яъне ки мошин арзон аст агар ки нафурӯхта бошад шумо метавонед ки савдо карда мошина арзон кунед яъне ки 32000 сомон хе нархҳо дӯстони азиз ёфтан қинай хай марҳамат як занг занед агар харидор бошед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Toyota Corolla аст ки соли барои шуш 2008 солае ки нагуфтиянд ки дубайския диги ҷое айниқтар маълумотош неста ки 2008 солае судишвориш бензини холия газ надорад авио моторш 8 литра коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 таблони 4 диска салон тоза электропакет кондитсионер ҳамаш кор мекунад дӯстони азиз ки ҳамаш 100%.
мошин дар душанбе нархаш 64000 сомония ки дӯстон нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нестай. Агар ки ба шумо маъқул бошад дӯстони азиз, кадомтон агар харидори аниқ бошед, сумтон тайёр бошад ки метавонед дигар маълумоташ аз ҳамин рақамҳошон гирен. марҳамат. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз ҳастаи ваз 2107 ҳастае ки соли барои шуш 1996 солае ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литра, коробкаш механикаи, мошин дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та баллон, яъне ки сасия соза мега ки Россия рафтесам ба хотире ки мега пули билет далакора ба ҳамин хотир ҳамин як пули билета мега тиян мошина метия мега арзон монда мега мошина соҳибшон. мошин бе ягон камбудия ки мошин дар душанбе нархаш 8000 сомония. мошина як рӯз пешкаш карда агар ки шумо успеед ки агар мошина нафрохта бошад метавонед ки харед дӯстони азиз ки мошин 100% 8000 сомония бо ягон чи дига муомила мекунем мега рақамошон дар поини видео бештар маълумотша аз худашон гирен. шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, магазин, мошинаи борка чизе ки барои реклама дорем дӯстони азиз, маълумотша қатъи сураттош дар номерои имо ёки ватсап мо рӯй кунем ва дар видеои оянда рекламаш мекунем. ин буд 12 мошини фурӯшимо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.